Ака салом алейкум. Ин телефон чанд сум акаҷон? 2,5 ҳазор. 2,5 ҳазор аз 32 ё? Аз 32. Память 64 ё? Память 64, оперативка 4, ҷои зарарӣ наушник шайта. Отпечаток до экрана. Samsung Galaxy аз 32 ё? Ина аз 32 қабира. Нархш 2,5 ҳазор бо арзонш мекунад. Ку мара ич телефон ай хидака? Ич телефон 71 ё? Нархш 2 чанд сум ай? 2,5 ҳазор бо арзон мешавад. Ин память 128, оперативка 6. Телефони бачако 71 нар телефони 71 ё? Ай ҷо вардаган шака? Ай Москва вардаган ша? И чанд сум ай акаҷон? 1,5 ҳазор. А чанд ай? А 21 эс ая? 2021. Ина чор камера дошта, спикер дошта. Ҷои зарарникш наушникш айта ҳай. Нарх чанд сум ифти? 1,5 ҳазор ина бачаҳо. Бо арзон мешава? Бо арзон мешава. И чанд сум ака? А 52, 3,5 ҳазор. Оперативка шуд? 3,5 ҳазор а 52 ина бачаҳо. Шумо чӣ гуфта будед? А 50. Нарх 3,5 ҳазор? 3,5 ҳазор. Ай хеле телефон брачка ҷон бинем? Аш эса чанд сум нархш? 1400 сум. Ҷои шиди чанд сум мешава? Ҳа? 2400 мешава хириш. Ин як ҷо вардагия? Ай Москва вардагия, на? Ма брачка ҷон қабира. Салом алейкум брачка ҷон. Ин чанд сум брачка ҷон? 2300 ака. 2300 а 51 ая? Чанд сум мешава ҷои шидаш? 2300. 2300 мешава? Молодец. Сирха я, хушб ина коробкаш қатия. Нархиш 2300 меган а 51. Ай Москва вардагия, на? Я даис чанд сум брачка ҷон? 1200. 1200. Чанд сум мешава ҷои шидаш? 1,5. 1,5 ҳазор? Э, брачка шӯхӣ кардӣ некида. 1000 сум намет шӯхӣ, а? Не, 1000 сум наметаша даиса. Ку брачка, ай чӣ телефон ай? Samsung Galaxy A02. И чанд сум ака? 1,5 ҳазор 1,2 мешава. 1,5 ҳазор 1,2 мешава, A02 2021. Ин A02. Телефон зур ба неки 2021. Документош ҳаст, Документош қатъия? Ина Samsung Galaxy A02 намира мегам бачако, ина гуфта будем A02, A02 камера кесам ина. Лицо дорад, телефон зарячам зур мерава. Яранч қатъия? И чанд сум шеф ай хидод? 1,5 ҳазор бо арзон мешава. А 12 я? 1,5 ҳазор ина. Телефон пачка да бехта. Ай Россия рӯй каагия. Батра ай Россия рӯй каа, батра. Якам буд. Ай шаҳри Москва. Ай шаҳри Москва вардагия. А 12 2021 нархиш 1000. Коробкаш қатъия? Ина коробкаш қатъия нархиш чанд сум ака? 1,4 мета. 1,4 мета ина. Samsung Galaxy A12 ина 2021 нам бурма печать шай барай. Иш чи ака иш? Иш Redmi. И Redmi 9 я? Redmi 9 чанд сум ай? 1,4 1,3 да метунда. 1,4 1,3 меша. Мунда ай ай хиди вахиё рӯй ка. Ай Москва? Ина ака Redmi 9 гуфта Redmi 9. Мара купили память чанда? Памяти 64 буда, оперативка 4 буда ина, навай. На бачако шумо чӣ хеле гирифтан телефони нав навай? Ай ту абисяге сая? И чанд сум гуфти рака? 1,5 ҳазор, 1,4 да метиша? Абисягес гуфтагия, ина мия бачако, ина абисягес. Модел навай 2021. Ина дига моделҳо ҳам ҳаст бачако, ина камера кадисан. Оз я дукон ака мерем, я телефоно. Ака салом алейкум. Телефон Телефону чанди акаҷон? 50 сум 60 сум хеле анака ина дил чи хеле модел аст, прасяку гуфта ина прасяку. Салом алейкум ака. Акам телефону чанди ака ака дар борашум гап занем ака. Телефонҳои 300 сум сар мешава бародар то 2000 сум. Ина бачако модел ҳастай. Чи хеле модел гуфта будин? Вай модело ҳастай, кадом намахқулай номеро да занг бизана, номерои худам да занг бизана, номеро мондагӣ ман буҷа. Любой модел ҳаст бачаку, мо дар шаҳри Бухтар мебошем, дар телефонбозори кӯчаи Бао. Инаём б310, инаём 100 сум. Ма қабина ка. А модело ҳаст ина бачаку. Флай ҳаст 75 сум. И флай 75 сум. Ка. А модело. Note 7 ҳаст барои бонуву. Барои бонуву муҳтарам. И чанд сумаи? 1,3 мешава. 1,3 мешава ина. Гап нест ака, дар панои худо бошӣ. Майл бачаку, я дона лайк бепула бисқен, номеро ҳам ҷамондаги занг бизанед. Гап нест.